дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. гази моеъ дар тоҷикистон ба андозаи 8% арзон шуд. дар душанбе озмуни забондонии ҷаҳондонӣ ҷараён дорад. дар вилояти Суғд ҳамкорӣ ва робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ миёни Тоҷикистон ва Туркия баррасӣ шуданд. 8 паҳлавони тоҷик дар мусобиқаи Анталия Гранд Слем 2022 иштирок мекунанд. таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 ҳисоботи вазири рушди иқтисод ва савдо Завқи Зода шунида шуд. таъкид гардид ки ҳадаф аз таҳияи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян намудани супоришу тадбирҳо вобаста ба ҳалли масъалаҳои омодагии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ ба мавсими тирамоҳи зимистони солҳои 2022-2023 мебошад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки бо мақсади таъмини фаъолияти мунтазам ва самарабахши соҳаҳо ва ҳамоҳангсозии корҳо дар давраи тирамоҳу зимистон нақшаи чорабиниҳо тасдиқ гардида дар самти омодасозии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ ба мавсими тирамоҳу зимистон ситоди ҷумҳуриявӣ таъсис дода шавад. дастур дода шуд ки вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо, корхона ва ташкилоту муассисаҳо то санаи 10 ҳар моҳ ба Вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод намоянд. сипас дар кори маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нотариати давлатӣ ва дар бораи лоиҳаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи агентии назорати давлатии моилавӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва 12 хулосаи ҳукумати мамлакат ба як қатор қонунҳои конститутсионӣ ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳокима гардида барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. дар кори маҷлиси ҳукумати кишвар инчунин масъалаҳо дар бораи барномаи маҷмӯи давлатӣ тайёр намудани кадрҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2030, дар бораи барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026, дар бораи барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва дар бораи қоидаҳои андозбандии фаъолияти соҳибкорони инфиродӣ дар асоси патент ё шаҳодатнома фаъолияткунанда баррасӣ гардид. баъди муҳокимаи масъалаҳои маҷлиси ҳукумат, сарвари давлат ба аъзои ҳукумати мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати дар амал татбиқ кардани нишондиҳандаҳои паёми президенти мамлакат ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои супоришҳои қаблии президент, дастурҳои маҷлиси навбатии ҳукумат, вусъати корҳои ободонӣ, ташкили дурусти корҳо оид ба киштукори баҳорӣ, истифодаи самароноки заминҳо, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, боло бурдани иқтидори содиротии кишвар ва дигар масъалаҳои мубрамирӯз супоришҳои мушаххас доданд. сарвари давлат ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва сохторҳои дахлдор супориш доданд ки барои ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ аз ҳамаи имкониятҳо истифода бурда, дар моҳи шарифи Рамазон шаҳрвандонро бо маводи ниёзи аввал пурра таъмин намоянд. дастурҳои дигар ба масъулини соҳаҳои иҷтимоию хизматрасонӣ бобати ташкили дурусти кор ҷиҳати таъмини хизматрасонии сатҳи баланд ба мизоҷон, аз ҷумла дар меҳмонхонаҳо, ошхонаву тарабхонаҳо, инфрасохтори сайёҳӣ дода шуд. бобати ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон ба кишвар ва таъмини ҳаракати бемамонияти шаҳрвандон супориш дода шуд ки бо истифода аз нархҳои дастрас хатсайрҳои нави парвози тайёраҳо ташкил карда шавад. таъкид гардид ки хизматрасонӣ низ дар ин самт бояд ба талаботи сатҳи байналмилалӣ
мутобиқ гардонида шавад. дар охири маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба намояндагони ҳукумати кишвар ки дар чорабиниҳо ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ вобаста шуда буданд супориш доданд ки давоми 10 рӯз ба шаҳру ноҳияҳо рафта оид ба сафарбар кардани мардум ба вусъати корҳои саҳроӣ, ободонӣ, бунёдкорӣ, истифодаи самароноки заминҳои кишт, ба хусус заминҳои назди ҳавлигӣ бо шаҳрвандон корбарӣ намоянд. арзиши сӯзишвории автомобилӣ дар тоҷикистон дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта ба ҳисоби миёна ба андозаи 6% ва гази моеъ 8% поён рафтааст. агар як ҳафта пеш 1 литр гази моеъ 7 сомонию 40 дирам нарх дошт, пас санаи 3 март дар вилоятҳои суғду хатлон нархи он то ба 6 сомонию 80 дирам поён рафт, яъне қариб ба андозаи 8,1% кам шуд. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Душанбе 1 литр гази моеъро бо арзиши 7 сомонӣ харидорӣ кардан мумкин аст. ҳамчунин нархи дигар навъҳои сӯзишвории автомобилӣ низ поён рафт. нархи чаканаи 1 литр бензини бештар серистифода АИ-92 дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта аз 12 сомонию 20 дирам то ба 11 сомонию 60 дирам, яъне наздик 5%. навъи АИ-95 аз 12 сомонию 70 дирам то ба 12 сомонию 10 дирам поён рафтааст. арзиши сӯзишвории дизелӣ яъне солярка дар нуқтаҳои фурӯш қариб тағйир наёфт. пештар 12 сомонию 40 дирам ва санаи 3 март 12 сомонию 30 дирам буд. коршиносони бозори сӯзишворӣ мегӯянд поёнравии нархи маводи сӯзишворӣ ба болоравии қурби рубл нисбати доллар ва коҳиши нархҳои он дар биржаҳои ҷаҳонӣ вобаста аст. миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт даври ноҳиявии озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ ҷараён дорад. озмуни мазкур бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иҷрои барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 роҳандозӣ мегардад. ба иттилои сардори раёсати муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе Асомиддин Бобозода, озмуни мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вобаста ба забондон гардидани насли навросу ҷавон роҳандозӣ гардида бо мақсади ҳавасмандгардонии хонандагон ба забономӯзӣ, сайқал додани заковат, малакаи забондонӣ, инкишофи зеҳнӣ ва ҷаҳонбинии хонандагон дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо баргузор мегардад. озмун аз 3 давр иборат буда аз моҳи январ то моҳи апрел гузаронида мешавад. дар ҳар давр вобаста ба ҳар номинатсия тосе ғолиб ҷойи якум 1 нафар маблағи 15 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 1 нафар 10 000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 1 нафар 5 000 сомонӣ муайян карда шудааст. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни вохӯрии раиси кулли палатаи савдо ва саноати вилояти суғд Муҳаммадҷон Муҳаммедҷонов бо раиси шӯрои тиҷоратии Тоҷикистон ва Туркия Ҷаҳонгир Фиқри Саатчиоглу масъалаҳо оид ба фазои сармоягузории вилояти суғд, иқтидори иқтисодӣ, таҳлили робитаҳои мавҷудаи тиҷоративу иқтисодӣ баррасӣ гардиданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни вохӯрии Муҳаммадҷон Муҳаммедҷонов оид ба фазои сармоягузории вилояти суғд, иқтидори иқтисодӣ, таҳлили робитаҳои мавҷудаи тиҷоративу иқтисодӣ, бахшҳои ояндадори иқтисодиёт, инчунин имконият ва имтиёзҳои минтақаи озоди иқтисодии суғд ки дар онҳо сармоягузории Туркия имконпазир аст, ба Ҷаҳонгир Фикри Саатчиоглу маълумоти васеъ пешниҳод намуд. Ҷаҳонгир Фиқри дар бораи фаъолияташ дар чаҳорчоби шӯрои тиҷоратии дуҷониба, афзоиши гардиши мол миёни кишварҳо, зарурати баргузории вохӯриҳои муштарак ва форумҳои тиҷоратӣ ҷиҳати муайян намудани иқтидори сармоягузорӣ сухан гуфта, соҳибкорони вилояти суғдро барои иштирок дар форуми тиҷоратӣ ки дар шаҳри Измир доир мегардад даъват намуд. дар ҷараёни суҳбат оид ба масъалаҳое ки ҳарду ҷониб нисбат ба он мароқ зоҳир намуданд мубодилаи афкор сурат гирифт. дар фарҷоми вохӯрӣ раиси кулли палатаи савдо ва саноати вилояти суғд доираҳои тиҷоратии Туркияро барои иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии суғд 2022 ки моҳи июли соли ҷорӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад даъват намуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. аз 1 то 3 апрел дар шаҳри Анталияи Туркия мусобиқа оид ба намуди гӯштини дзюдо Анталия Гранд Слем 2022 баргузор мегардад.
иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Дар мусобиқаи мазкур иштироки 535 варзишкар аз 65 давлати дунё дар назар аст. аз ҷумла дар ин мусобиқа дастаи мунтахаби гӯштини дзюдои Тоҷикистон дар ҳайати 8 варзишкар ширкат мекунанд. маврид ба зикр аст ки қувваозмоиҳо тибқи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии дзюдо дар 7 вазн миёни мардҳо ва 7 вазн миёни бонувон сурат мегирад. ғолибону ҷоизадорон дар баробари медал бо ҷоизапулӣ низ қадрдонӣ мекарданд. барои ҷои аввал 5000 евро, барои ҷои дуюм 3000 евро ва барои ҷои сеюм 1500 евро. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор барои имрӯз санаи 31 марти соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. 1 доллари амрикоӣ 12 сомонию 96 дирам, 1 евро 14 сомонию 43 дирам, 1 рубли русӣ 15 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 16 то 20 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатӣ танзияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.